Қишқора 1200 сомон мега бо савдо мешавад. 1200 сомон. Бозор ягон чӣ кард? Ҳеч накард. 1200 сомон мега, вале бозори чӣ карди нестанд. Ёра чанди мегӯй? Ёра чанди мегӯй? Ира 2000 мегӯй, 3000 сомон. Э, калона 2000 сомон мега, иша 1000 сомон. Бозор ягон чӣ кард? Ира? Ира 750. 750. Калоншан чи? Калон 1200. 1200 сом якам кайсас ша? 1200 сом як кайсанш бародаро. Савдо мешавад. Беҳад калон. Оғоира чанд мегӣ? 750 сом кизан. Бозор чанд шуд? 600 сом, 620 сом бозор кайсанаш. Райха додагиш нест. Инаи бизичора 350 сомониш мегӯяд. Бизичора 350 сомонӣ. 300 бикер. Не, бояд гуфта нархи навора пурсем. Акаҷон, ёра чанди мегӯй? Ёра шаш панҷ панҷ. И 500 сум, и 550 сум, и 600 сум. Ина баробари нархҳо. Ду таштака як мода. Ду таштака якта мода. Бародаро савдо. Сеюша 350 мега савдо кайсан. Ё чанди анака? Акума 16 тиса. 1600 сомони шумега. Бозор чанд шука? Бозор оли чанд кард? Ҳеч накана. 1600 сомони шумега, бозор доли чукаги нестанд. На ҳардиш қишқоран ҳардиша? Ҳардиш қишқоран. Қишқорои фарбе фарбе як. Ёша чанди мегӯй? Ина ёра ҳар қишқоран ҳардиша? Ҳар қишқороро 1100 сомонӣ мега. Бо савдо. Бозор чанди шука? Бозор дагон шука? Чанди? 8000 сомонӣ. Ҳардиша 1000 сомонӣ кам додагиш нест. Ёра 1600 мега. Бародаро, ин бизичакҳоро 250 сомонӣ шумега. Чортаан 250 шумега. ҳавли боша ҳуй бити ини сегони каяташа модай, лекин овош нара. Якташ модай, сеташ модай нара. Аҷоиб. Ин бозор ягон чӣ кард? Саҳари ҳамира 280 кардам, 250 ки 260, ду таша додум, се таша додум. Саҳари ина фаҳмиде худо 280 250 кардан шуд. Дақиқа додагиш нест. Сегонӣ кардагия? Як ача зоидагишо сегонӣ бародаро. Чӯшун ҷойлоб рафта будам. Ҷойлоби ғарб. Ина ҳалак шабини. Ина муҳра дора, муҳраи мардум. Ин иша 1400, иша 1500 қишқорои фарбе фарбе. Бозор ягон чӣ кар? Иша 1200 кам бозорда, иша 1300 додагиш нест. Қишқорои фарби ана. Бародаро, қишқорои фарбе фарбе. Савдо қина. Иша 12 киса, иша 13 киса. Барои чӣ? Акай биза чанд гуфте? 400 сум, иша чанд? Иша 450 сум, иша 400 сум. Ёш қишқор ҳазору Бари намешав гӯхи. Гуфтан я нархи навора бифаҳмем чӣ хешидагиай. Ина бародаро, қишқороро 1300 сомонӣ мегӯянд. Қишқора 1300 сомонӣ. Ака, ё чанд моҳанд? Ё чанд моҳанд? Анекам хушдагиане? Эй, барои қурбонӣ мега. Шаш моҳа болоанд. Ҳазору 1300. Ӯ параша нам нарха ё? Ёша 1800 мега. Дигариёш 1300 сомонӣ. Барои қурбонӣ бародарои ура савдо аст. Савдо. Тағо ёр чанди мегӯ? 1300. Ёшам 1300 сомонӣ. Нар модан? Ҳарчи қурбон 1300 сомонӣ шуд. 1300 сомонӣ. Қишқора 1200 сомон мега бо савдо мешавад. 1200 сомон. Бозор ягон чӣ кард? Ҳеч накард. 1200 сомон мега, вале бозори чӣ карди нестам. Ёра чанди мегӯй? Ёра чанди мегӯй? Ира 2000 мегӯ, 4000 сомон. Э, калона 2000 сомон мега, иша 1000 сомон. Бозор ягон чӣ кард? Ира? Ира 750. 750. Калоншан чи? Калон 1200. 1200 сом якам кайсас ша? 1200 сом якайсанш бародаро. Савдо мешавад. Беҳад калон. Оғоира чанд мегӣ? 750 сом кизан. Бозор чанд чикар? 600 сом, 620 сом бозор кайсанаш. Райха додагиш нест. Инаи бизичора 350 сомонӣ шу мегӯяд. Бизичора 350 сомонӣ. 300 бикер. Не, бояд гуфта нархи навора пурсем. Акаҷон ёра чанди мегӯй? Ёра шаш панҷ нима панҷ. И 500 сум, и 550 сум, и 600 сум. Ина баробари нархҳо. Ду таштака як мода. Ду таштака якта мода. Бародаро савдо. Сеюша 350 мега савдо кайсан. Ё чанди анака? Атума 16 тиса. 1600 сомонӣ шу мега. Бозор чанд шукар? Бозор оли чанд мекард? Ҳеч накана? 1600 сомонӣ шу мега, бозор да оли чикаги нестан. На ҳардиш қишқоран ҳардиша? Ҳардиш қишқоран бародар. Қишқорои фарбе фарбе як. Ёша чанди мегӯй? Ина ёра ҳар қишқоран ҳардиша? Ҳар қишқороро 1100 сомонӣ мега. Бо савдо. Бозор чанди шука? Бозор дагон шука? Чанди? 8000 сомонӣ. Ҳардиша 1000 сомонӣ кам додагиш нест. Ёра 1600. Бародаро ин бизичакҳоро 250 сомонӣ шу мега. Чортаан 250 шу мега. ҳавли бошаҳуй бити ини сегони каяташа модай, лекин овош нара. Якташ модай, сеташ модай нара. Аҷоиб. Ин бозор ягон чӣ кард? Саҳари ҳамира 280 кардам, 250 ки 260, ду таша додум, се таша додум. Саҳари ина фаҳмиде худо 280, 250 кардан шуд. Дақиқа додагиш нест. Сегонӣ кардагия? Як ача зоидагиша сегонӣ бародаро. Чун ҷойлоб рафта будам. Ҷойлоби ғарб меравам. Ина ҳалак шабини. Ина муҳра дорад, муҳраи маъруф. Ин иша 1400, иша 1500 қишқорои фарбе фарбе. Бозор ягон чӣ кар? Иша 1200 кам бозор да, иша 1300 долагиш нест. Қишқорои фарби ана. Бародаро қишқорои фарбе фарбе. Савдо қина. Иша 12 кисм, иша 13 кисм. Барои чӣ? Акай биза чанд гуфте? 400 сум, иша чанд? Иша 450 сум, иша 400 сум. Ёш қишқор 1000. Бари намешавад гӯхи. Гуфтан я нархи навора бифаҳмем чӣ хешидагиай. Ина бародаро қишқороро 1300 сомонӣ мегӯянд. Қишқора 1300 сомонӣ. Ака ё чанд моҳан? Ё чанд моҳан? Анекам хушдагиан? Эй, барои қурбонӣ мегам. 6 моҳа болоанд. 1300. Ӯ параша нам нарха ё? Ёша 1800 мега. Дигарёш 1300 сомонӣ. Барои қурбонӣ бародарои ура савдо аст. Савдо. Тағо ёр чанди мегӯ? 1300. Ёшам 1300 сомонӣ. Нар модан? Ҳар 1300 сомонӣ шуд. 1300 сомонӣ.